Тибқи таҳлилҳо, сол ба сол дар натиҷаи бунёду ба кор андохтани корхонаҳои нави саноатӣ ва татбиқи таҷрибаҳои илмӣ дар истеҳсолот, натиҷаҳо дар соҳаҳои кишоварзиву саноатӣ дар вилояти Суғд зиёд гардида, ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ афзоиш меёбад. Соли 2024 ҳаҷми гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд ба 3,3 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар шудааст, ки аз он ҳиссаи содирот беш аз 1 миллиарду 34,9 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. Суръати афзоиш нисбат ба соли 2023 136,8 фоизро дар бар гирифтааст. Дар соли 2024 асосан маҳсулоти маъданӣ, калобаҳои пахтагин, семент, ангиштсанг, обҳои ташнашикан, меваҳои тару тоза ва хушкмева содирот шудааст. Соли сипаришуда ба маблағи 1 миллиарду 34,9 миллион доллар маҳсулот содирот шудааст. Аз он ҷумла 254,8 ҳазор тонна маҳсулоти маъданӣ, 246,6 ҳазор тонна семент, 182,1 ҳазор тонна ангиштсанг, 123,7 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзӣ. Дар асоси маълумотҳои хадамоти гумруки вилоят, ҳаҷми гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд дар соли 2024 ба 3,3 миллиард доллар баробар гаштааст, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 118,3 фоизро ташкил медиҳад. Аз он ҷумла дар соли 2024 1 миллиард доллари амрикоӣ маҳсулотҳо аз вилояти Суғд, ҳам маҳсулотҳои кишоварзӣ ва ҳам маҳсулотҳои саноатӣ, содирот карда шуданд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 136,8 фоизро ташкил мекунад. Асосан аз вилояти Суғд маҳсулотҳои кишоварзӣ зиёда аз 123 ҳазор тонн, аз он ҷумла меваҳои хушккардашуда зиёда аз 90,1 ҳазор тонн ва инчунин меваи тару тоза бошад, зиёда аз 9,6 ҳазор тонн содирот карда шудааст. Баробар ба ин, ҳамчун маҳсулотҳои саноатии содиротшаванда ангиштсанг зиёда аз 182 ҳазор тонн, маҳсулотҳои маъданӣ зиёда аз 264 ҳазор тонн ва инчунин семент бошад, 246 ҳазор тонн содирот карда шудааст. Тақвияти корҳо доир ба истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва рушди иқтидори истеҳсолӣ, баланд бардоштани рақобатнокӣ ва гуногуннавъии маҳсулоти саноатӣ, зиёд кардани ҳаҷми коркарди маҳсулот бо ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафтаи олам заминаҳои устуворро ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунандаи ба содирот нигарондашуда фароҳам сохт. Тибқи таҳлилҳои иқтисодӣ, Тоҷикистон имрӯз дар радабандии кишварҳои рӯбарушд мақоми сазоворро касб кардааст. Дар замони соҳибистиқлолии мамлакат, маҳз дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пешниҳоди имтиёзу имконоти мавҷуда дар самти соҳибкорию сармоягузорӣ, соҳаҳои истеҳсолӣ бо ҷалби сармояҳои ватанию хориҷӣ дар мамлакат рушд намуда, нақшаҳо барои расидан ба яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати мамлакат, саноатикунонии босуръати кишвар, татбиқ мегарданд. Айни ҳол дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд 41 субъект ба қайд гирифта шудааст. Маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ дар соли 2024 442 миллион сомониро ташкил медиҳад. Бояд қайд кард, ки бозори фурӯши маҳсулоти истеҳсол намудани субъектҳои минтақаи озоди иқтисодии Суғд ба ғайр аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои қабили Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Олмон, Озарбойҷон, Туркия, Афғонистон, Федератсияи Русия ва Беларусиро дар бар мегирад. Яъне имрӯз соҳибкорон маҳсулотеро истеҳсол намуданд, ки ба содирот нигаронида шуда ва воридот ивазкунанда мебошад. Ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бунёди зиёда аз 700 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо ҷалби 14 ҳазор ҷойи нави корӣ ба нақша гирифта шуда, танҳо соли 2024 166 корхонаву коргоҳҳои нав бо 2060 ҷойи нави корӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд. Яъне вилояти Суғд ҳамчун минтақаи дорои имконоту потенсиалҳои зиёд дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватании баландсифат ва зиёд шудани ҳаҷми содироти маҳсулот ҳиссаи назаррас дорад. Дар замони соҳибистиқлолии мамлакат, маҳз бо ҳидоят ва дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, аз ҷониби соҳибкорон чунин корхонаҳои бузурги саноатӣ бунёд гарда истодааст. Бунёди корхонаҳои азими саноатӣ ва зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар баробари таъмини бозори дохилӣ, инчунин барои афзун гардидани нишондиҳандаҳои содироти маҳсулот заминаи боэътимод гузошта истодааст. Танҳо моҳи январи соли 2025 аз вилояти Суғд ба маблағи наздик 75 миллион доллар маҳсулот содирот шудааст. Содироти маҳсулот аз вилояти Суғд ба кишварҳои хориҷи дуру наздик дар моҳи январи соли 2025 74,3 миллион долларро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипаришуда 1,6 баробар зиёд мебошад. Дар ин давра асосан маҳсулот ба кишварҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Эрон, Нидерландия, Туркия, Чин, Федератсияи Россия ва Испания содирот шудааст. Танҳо моҳи январи соли 2025 ҳаҷми гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд 295,2 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипаришуда 138,3 фоизро дар бар мегирад. Соҳибкорон бо ҷонибдорӣ аз ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар самти ҷалби сармоя ва истеҳсоли маҳсулоти ба содирот нигарондашуда қадамҳои устувор мегузоранд. Мо мошинчаҳои бачагона ва трициклҳо, мотороллерое, ки бо қувваи бо аккумулятор ба ҳаракат меоянд, истеҳсол мекунем. Маҳсулоте, ки корхонаи мо истеҳсол мекунад, ба ғайр аз дар дохили ҷумҳурӣ, инчунин ба давлатҳои ҳамсоя, Ӯзбекистон ва Қазоқистон, содирот карда мешавад. Соли 2024 100 000 дона ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Қазоқистон содирот намуда будем. Соли 2025 бошад, моҳи январ тахминан 8 ҳазор маҳсулот ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Қазоқистон содирот шуда буд. Соли сипаришуда истеҳсоли сабзавот ва мевагиҳо барзиёд таъмин шуда, қисме аз онҳо ба давлатҳои хориҷи дуру наздик содирот шуданд. Маҳсулоти кишоварзиву саноатии истеҳсолшуда дар вилояти Суғд асосан ба кишварҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Эрон, Нидерландия, Туркия, Чин, Федератсияи Русия ва Испания содирот шуданд. Дар асоси маълумотҳои расмии оморӣ маълум гашта истодааст, ки асосан маҳсулотҳои дар соҳаи саноат истифода карда мешаванд, пеш аз содирот кардан дар худи вилоят, дар корхонаҳои саноатии вилоят коркард карда мешаванд ва баъд аз ин бандубаст карда шуда, баъд ба содирот бароварда мешаванд. Ин нишондиҳанда дар сатҳи вилоят зиёд гашта истодааст. Сол аз сол корхонаҳои нави саноатӣ сохта, ба истифода дода шуда истодаанд, ки ин корхонаҳо асосан он маҳсулотҳоеро истеҳсол мекунанд, ки онҳо ҳамчун маҳсулотҳои воридотивазкунанда мебошанд. Инчунин дар ин корхонаҳои навтаъсис коркарди маҳсулотҳои кишоварзӣ хуб ба роҳ монда шудааст. Баъд аз коркард карда шудан ҳамчун бандубаст карда мешаванд ва баъд ба содирот бароварда мешаванд. Идоракунии самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъсис додани ҷойҳои кории нав, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат ҳамчун нақшаҳои минбаъдаи рушд дар кишвар буда, амалисозии тадбирҳо дар ин самт ҷиҳати таъмини фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ, афзоиши ҳиссаи содирот, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ дар рушди иқтисодии мамлакат заминаи боэътимод мегузорад. Суали Шарифзода, Далер Алишерзода ва Музаффар Собиров, Ахбор.